бодрое и веселое утро вместе с Салом Хамсадо. Добрый день, дорогие радиослушатели, добрый день, страна. Время в Душанбе 12 часов дня. 12 с чем-то. Не будем говорить с чем. Если что, вдруг можете заглянуть на часы. В общем, друзья, полдень в Душанбе, у нас специальный выпуск программы «Салом Хамсадо». Вместе с гостем. Дуруст, нашри махсуси барномаи «Салом Хамсадо» бо меҳмони махсус чун ҳамешагӣ дар барномаи «Салом Хамсадо» мешавад. Мо имрӯз меҳмон дорем. Меҳмоне ки мо агар имрӯз даъват намекардем, дигар то соли оянда шояд даъват карда наметавонистем. Это точно. И плюс у нас сегодня гость, который пожаловал к нам прямиком с тренировки. Друзья, сегодня у нас в гостях известный боец смешанных боевых искусств, мастер спорта международного класса, боец UFC Мухаммад Наимов. Здравствуйте. Салом. Ва алейкум салом. Ташаккури зиёд барои даъват радиои Ҳамсадо. Беҳад шод ҳастам дар ин ҷо. А как мы рады, что вы к нам пришли. Спасибо большое вам за это, даже несмотря на то, что у вас совсем мало времени остается до отъезда. Вы все равно выкроили часик и пришли к нам в эфир. Многие наши радиослушатели давно просили вас пригласить, но вы почему-то так тихо и спокойно приехали в Душанбе, что никто даже не знал, что вы уже здесь, а не в Америке. Когда вы приехали, расскажите. ба фикрам аввали ноябр буд, 1 ноябр. Зиёда аз 35-40 рӯз шуд дар вориди шаҳр ҳастам, дар Душанбе ҳастам. Тамрин мекунам саҳар бега, танҳо ба варзиш машғулам. А почему так спокойно приехали? Почему не сообщили в Инстаграме, там, я не знаю, в Фейсбуке, везде, что вот, встречай Таджикистан, встречай Родина, я приеду? оли ба ҳеҷ чиз ба фикрам нарасидагиам. Медонам ки баъд аз охирин баромади ман мухлиси зиёд пайдо кардам. Варзишгаро ва тавассути ҳамин баромадам тавонистам бениҳоят дили зиёди одаморо шод кунам, вале мақсади худро дорам ва дасти холӣ омадан намехоҳам ба Тоҷикистон. Беҳтарин. Какая у вас цель? Ну ладно, давайте сразу же зададим этот вопрос. Let's go. Let's go. Ҳар як варзишгар мегӯяд ки плохо то садат, который не мечтает стать генералом. Ҳар як варзишгар дар ин лигае ки ози мо мақсад баромад мекунем, ҳар як варзишгар фикр мекунам ки мақсади чемпион шуданро дорад ва ман аз он варзишгарҳо ҳастам. Ба ҳамин хотир мехоҳам ки камарбандро ба Тоҷикистон биёрам. Ҳамин камарбанди UFC-ро иншалло. Насиб, мо боварӣ дорем ки албатта шумо ба мақсади худ мерасед. Ман як сарояндаи тоҷик қабл аз оне ки ба Тоҷикистон омадан гуфт маро ба пешвозгирии ман мебароед. Шумо чунин метавонистед, аммо акнун мо посухи шуморо фаҳмидем ки не, шумо чунин ният надоред. Ташаккур. Ну вот, когда будет пояс, дай бог, албатта чунин сторис ҳам мешавад. Даже Мухаммад может не говорить, чтобы его встречали. Мо худ ба пешвоз меравем. Точно, да. Мухаммад, давайте поговорим о вашем детстве немного, поговорим о том, как началась ваша спортивная карьера, потому что даже несмотря на то, что мы всего лишь несколько минут назад выставили пост в Инстаграме о том, что вы к нам придете, и у нас будет специальный выпуск шоу «Салом Хамсадо», уже задали вопрос, как начинался ваш спортивный путь, сколько лет вам было, когда вы начали заниматься спортом, ведь мы знаем, что изначально вы не боец смешанных единоборств, вы тэквондист. Расскажите об этом. Тақрибан 9 сола 10 сола будам вақти аввалин маротиб бобоям маро ба федератсияи тэквондо ва кикбоксинги ҷумҳурии Тоҷикистон бурд ва зери роҳбарии Далет Тюраев қариб 10 сол тамрин кардам ва тими мунтахаби Тоҷикистонро дар тэквондо ва кикбоксинг муаррифӣ мекардам. 2 кара чемпиони ҷаҳон, 7 кара чемпиони Осиё ва то ҳол рекорди самый быстрый нокаут в истории тэквондо это у меня. Второе место у Далета Тюраева, это мой тренер.
Далер Тюраевро ба фикрам ҳамагон мешиносанд. Яъне ин Далер Тюраев оилаи Тюраевҳо чемпион аст ба назари ман. Ва хусусан дар барномаи имшаб мо якҷо даъват шуда будем дар нашри Соли Навио, он буд як чанд сол қабл. Ва ман он шахсро мешиносам, қаҳрамони панҷкарата ҳастанд. Панҷкарата. Ман ҳамеша фикр мекардам Ҷамила ки шогирдони Далер Тюраев чӣ гуна мешуда бошанд. Ана ин гуна мешавам. Тот самый момент, когда ученик превзошел учителя, да? Наверняка вам много раз об этом говорили. А почему неприятно? Вот, например. Худи Далер Тюраев вақте ки ҳамсӯҳбат мешавем, он кас фақат мегӯяд ки мне очень приятно то, что мой ученик побил мой рекорд. Мақсад не он неприятно. Почему? Потому что для меня он был большим примером. Барои ман он кас мақсад сабаби шуд ки ман хостам аз он бисёр чизоро омӯзам ва мисли он кас чемпиони ҷаҳон шавам. Ну и у вас получилось, вы многому у него научились, Да, что аж показали результат лучше, чем у него. Так что только вперед. Я думаю, что даже если в будущем вы начнете уже тренировать других спортсменов, и если вдруг они превзойдут вас, вы ведь, наверное, будете гордиться этим. Да, конечно. Ведь это будут ваши ученики. Вот. Так что на чем мы остановились? На том, как так получилось, что из тэквондо, из этого вида вы перешли в другой вид спорта? Хоть он и похож. Ага, не похож, даже далеко не близко. Ну и тут, и там, я со своего зрительского опыта говорю, и тут, и там бьют людей. Да? Ҷамила, аввалин шӯхи Ҷамила дар соли 2023 гарчанде ки год заканчивается. то охири сол 27 рӯз боқӣ мондааст. соли 2015 охирин мартиб ман дар чемпионати ҷаҳон дар Болгария иштирок кардам ва баъд аз он вақте ки ба Тоҷикистон баргаштем, аз сабаби молиявӣ, аз сабаби хиндии ҳаёт ман бо падарам ҳамсӯҳбат шудам. Дар хона як фарзанд, як писар ҳастам, ягона писар ҳастам. Ба ҳамин хотир падарро маҷбур кардам ки ман ба Амрико мерам ҳамчун як кор. Мақсад мехостам ки кор дар фикр, дар мақсадҳоям набуд ки меравам мақсад ба MMA машғул мешавам. ва 2015 аввалин мартиба Амрико сафар кардам ва дар он ҷо истодам. ҳамчун як варзишро дар ҳамин ҷо нуқта гузоштам дар Тоҷикистон ва муддати 5-6 моҳ тамоман тамрин намекардам. Ба Амрико рафтеду он нуқтаро вергул кардед? Ба Амрико рафтам. Аввал ҳамчун таксист, ҳамчун официант, ронанда пешхизмат ва бисёр корҳои будам ки мисол мекардам, дар ҳаёт дар ин ҷо намекардам он корҳоро. дар ин ҷо як эркаи падар модар будем, мисол як писар дар оила. ва ҳамон хотир рафтем дар он ҷо ва чӣ сабаб шуд? ҳамон вақте ки мо будем 2015-2016 бои Нейт Диас ва Конор Макгрегор буд дар Лас Вегас. ва вақте ки ман ҳамин чизро аз наздик дидам, ман UFC-ро тамошо мекардам, Pride тамошо мекардам ва ягон чиз дар дил надоштам ки як рӯз ман UFC мебурам. Хеле вақте ки ҳамин чиза ай наздик дидам, вақте ки Конор баромад карду тамоми Лас Вегас ба Ирландия табдил дод, мақсад аз сабабе ки бениҳоят зиёд буданд ирландиҳо ва аз тарафи Нейт Диас аз Калифорния омадан, ӯро мисол дастгирӣ карданд. ба ман як илҳом бахшид, сахти бад илҳом бахшида. мисол ман хостам гуфтам чаро ман не мисол бо мухлисои тоҷикистонӣ мешавад ҳамин чизоро дида дар оянда ташкил карда. бениҳоят як ҳаяҷон диламро фаро гирифт ки манам мехоҳам ҳамин чиза худа нишон диҳам. тимболи чихе Ҷамила нақл кардам, гуфтан ки мисол баъзе тэквандист ман метавонам мисол ягон чиза вай кунам, камакам гӯштинга бояда байт кунам, тамом. ва ин чиз майда дар дили ман даромад ва ман ба машқ корро як тараф кардаму бисёртар вақтро дар машқ гузарондам. ба ки ба шумо кӯмак мекард дар масъалаи молиявӣ? ба ҳар нав чизи хӯрдан, чизи истеъмол кардан лозим буд ё ки пули ҳамон тамрингоҳро супоридан? то чӣ андозае ки ман медонам ягон размкороне ки якдигарро мешиносанд, танҳо баъд ройгон ба тамрингоҳи худ роҳ медиҳанд размоваронро. нигоҳ кунед, як чизи ман бениҳоят аҷоиб буд. ман то ҳол вақте ки ба ёдам мезанад ҳамин чиза ба бовар надорам. аз сабабе ки
ҳами желание ман масад дили ман бисёр чиза мехост. ман ҳамчун робот будам. шаб ба кор мебаромадам, аз шаб то соати 5 саҳар кор мекардам такси. баъд меомадам 3-4 соат хоб мерафтам ҷуҷитсу, дар он ҷо тамрин мекардем ва боз меомадам 3 соат хоб мерафтам, боз ба MMA машқҳое ки варзишгароне ки UFC буданд дар он ҷо дар Лас Вегас, бо онҳо тамрин мекардам ва боз меомадам бо кор. Инам хеле тақрибан дар як рӯз 3-4 соат саҳар хоб мерафтам, 3 соат ё 2 соат шабона ё нисфи рӯзӣ пеш аз машқ. бениҳоят вақти хоб кам буду, вақти тамрин зиёд буд. Як энергияи баланд доштам, да, мақсад энергиям ҳам хел буд ки фикр мекардам ки ҳамин чиз барои ман кифоя аст, ҳам хоб карданам. баъдтар фаҳмидам ки ин чиз бениҳоят нодуруст аст аз рӯи варзишгар будан, варзишгари профессионалӣ. ва баъдан амин реҷимро иваз кардам. шабона камтар кор мекардам, рӯзона саҳар бегам машқ, пас аз соати 6 ба кор мебаромадам. мақсади ман пул набуд. мақсади ман пули тамрингоҳо додан $150 буд, хона $600 буд ва хурду хӯроку витаминизатсия $500-600 мешуд. ҳамин чизро хай ман бо мурури замон одат кардам, чӣ хел эконом кардан, чӣ хел мисол зиндагӣ кардан дар Амрико. фаҳмам. ҳозир чӣ қадар реҷа иваз шуд? ҳозир умуман кор мекунед? ҳозир тӯли 3 сол аст ки тамоман кор намекунам. худоро ҳазорон бошукр. як бародар аст аз Кабардиан-Балкария, Руслан Шаманов. ӯ ба ман кӯмак мекунад ҳамчун спонсор. мақсад манро спонсорӣ мекунад, ҳар моҳ маош медиҳад ба ман. Это просто по доброй воле вас поддерживает он, или взамен вы как-то, может быть, рекламируете его или его компании? ӯ як ширкати калонтарин дорад ки ба ҳама тоҷико ин ширкат маълум аст, Кавказ Экспресс. вале ман дар ягон ҷо ӯро на реклама мекунам, на як чиз. ба чӣ хотир? Ба хотире ки Руслан Шаманов худаш базовый борец мебошад. ба ҳамин хотир ӯ маро дар зал мо шинос шудем, якдигар қати кор кардем ва як бор ман ёрӣ талаб кардам ва ӯ ба ман ёрӣ карду ва ба маош табдил дод. худаш ҳама чиз. мақсад гуфт ки ба варзишгар ҳамин чиз дар кор аст. мақсад бояд варзишгар дам гирад, хоб кунад, витаминизатсия, исусу. ба ҳамин хотир сар карди ёрдам. ин марҳиларо яъне акнун гузаштед. ман дар яке аз суҳбатҳо Нурулло Алиев ба фикрам дар интервю бо шабакаи варзиш буд ки Нурулло қайд намуд ки уман афсонаҳои $1 миллион дар UFC барои размовари навкор ин як афсона аст. яъне тақрибан $10,000 дар як рақобат. инҷо боз пардохтҳои зиёд, зиндагӣ, тамрин, дигар. барои ду рақобат, яъне шумо дар ду рақобат дар UFC ду ғалаба доред. дар Амрико касе бо шумо дар муошират нашуд ё ин ки шумо шояд ҳамсӯҳбат нашудед бо дигарон ки чӣ тавр метавон ягон агент ё менеҷер дар Амрико пайдо кард ки ба шумо ягон шартҳои хуби ҳамкориро имконият диҳад, яъне пардохтҳои нағз, ё ин ки чунин баъд аз қаҳрамонӣ мешавад, яъне бо чунин имкониятҳо шинос шудед шумо боре? барои дарёфт кардани спонсору менеҷер бояд аввал худро нағз нишон дод дар муҳорибаҳо ва баъдан аз ҳамаи бародарои Доғистоне ки ба мо тамрин мекунанд, мо онҳоро нағз мешиносем. онҳо ҳамин чизро аввал ҳамватанонашон сар карданд. мақсад ман ягон каса намёк наметиҳам. ҳамватанон сарш дару баъдан ба Monster Energy, баъд ба бениҳоят дринки Prime, баъд боди амор буд, ҳамин чизо гузаштанда. ҳамун мисол ширкатҳо ба онҳо ҳамчун маблағ ҳар моҳа метиҳад. основно ҳамин чиз вориди ҳамин давлат мешавад, вориди мисол ватане ки зиндагӣ мекунӣ, ҳамунҷа мисол ширкатҳое ки дар ҳам дурун ҳастанд, ҳамин мисол дастгирӣ мекунанд, чиз мекунанд. фаҳмам.
Кстати говоря, об Energy Drink, партнером нашей программы является XL Energy Drink. У них есть крутая акция, которая запущена уже довольно-таки давно. Приобретайте одну баночку XL Energy Drink. Внизу есть код под крышечкой. Этот код нужно зарегистрировать на определенном сайте. Вся информация написана на баночке. И вы можете выиграть телефоны либо машину. Машину разыграют 2 января. Телефоны разыгрывают каждую неделю. И может быть, если мы будем часто приобретать XL Energy Drink, в будущем они будут поддерживать наших спортсменов, в первую очередь здесь у нас в стране, в Таджикистане. Такая вот подводочка. дар оғози суҳбат имрӯз ки бо размоварони машҳур яъне ҳамкорӣ мекунед, ман мехостам фаҳмам бо ки тамрин мекунед ё шояд бо касе вохӯрӣ анҷом додед бо размоварони машҳури UFC? Кори Санҳаген, Ҷастин Гейҷи, Дрю Добер, Нил Магни бениҳоят зиёданд аз организатсияҳои берун аз UFC. ва хусусан дар ҳамон шоме ки шумо бо Нурулло Алиев якҷо рақобат доштед, ба фикрам Не, бо Муин Ғафуров. бо Муин Ғафуров як шоми рақобат доштед ки дар он ҷо боз дигар размоварони супер машҳур ба фикрам ҳузур доштанд ки бо онҳо ба фикрам агар ман хато накунам яъне рафта дасти салом додед ба онҳо. Ҷастин Гейҷи ва дигар ман размоварон дар онҷо будам. Беҳтарин ман бо кадоме аз онҳо зиёдтар дар тамрингоҳ вомехӯред? Ҷастин Гейҷи. Бо Гейҷи мо спарринг мо қариб 4 сол аз спарринг партнёр мебошем. Гейҷи бо Эцен Барбоза ҷанг кард, главный спарринг партнёраш ман будам. Бо Рафаэл Физиев ҷанг кард, главный спарринг партнёраш ман будам. Ва боз ки буд? Дар хотирам нест кадом боеци дигар мисол будам. акнун гуфтам мумкин аст ки Муҳаммад дуои пиронро дар UFC гирифта аз Ҷамил. Яъне спарринг партнёри чунин размоварон. Мухаммад, 3 июня 2023 года стало известно, что вы официально стали бойцом UFC. А как вы пришли к этому контракту, к заключению этого контракта? Расскажите немного о том, что происходило до этого. бениҳоят мушкил буд ба UFC шомил шудан. Почему? Соли 2020 аввалин маротиб ман дар моҳи август рақобат доштам ва баъд пас аз ин рақобат маро дисквалификатсия кардан аз сабабе ки баъд аз бой бо капам тарафи соперник партнам капаро. А почему вы так сделали? Вы тогда проиграли, да? Не, я выиграл. Вы выиграли? Я выиграл. Это был очень красивый бой. Я его финишировал с лоу-киками. Просто почеш азан почеш шикастам. Яъне ман ҳаминро шумо ҳамчун як стандарти ду карата ҳисоб мекунед, двойной стандарт. Барои чӣ мисол ман ҳаргиз Муҳаммад Наимовро бо Конор Макгрегор ё ин ки ман намедонам акнун Махачевку ин корро намекунад, бо Ҳабиб Нурмагомедов муқоиса намекунам, вале ба ҳар навъ агар Конор ҳамин корро мекард, инро ҳамчун як элементи трешток меҳисобиданду халос. Аммо Муҳаммад Наимов ки кард, дисквалификатсия чунин нашавад. Ҳаминро ҳамчун як стандарти ду карата ҳисоб мекунед, яъне ки ҳар як шахсро ба тарзи дигар ба як шкалаи дигар баҳогузорӣ мекунад. медонед ҳар як штат қонун қоидаҳои худашонро дорад. Агар мисол дар Лас-Вегас ҷанг кунӣ, қонун қоидааш дигар аст. Мисол метавонӣ аз клетка парида рафта мисол бо ягон размоварони рақибро занӣ ба монанди Ҳабиб задан не мисол ачош кардану табрик мисол праздновать ҷашнгирӣ, вале дар ҳамон ҷое ки мо ҷанг кардем дар Флорида қонунҳош камтар дигар, мисол бениҳоят камтарак сахт аст. вақте ки ман капаро бардошт, барои чӣ корро кардам, як ду рӯз пеш аз вай пеш аз ҳамин рақобат моро дар як гостиница ҷо карданд ва дар як этаж будем, дар як ошиёна будем. ҳамин варзишгар ҳар боре ки аз пеш ман мегузашт, як луқма мепартов мана, ё ки як даштном медод, як он гапи гавай мезад, мисол кики ас дар вақти вазнпартовӣ бар бахлашка партовто як ду бор се бор. вақте ки мо вес кам мекунем, вазнро кам мекунем, бениҳоят вай ҳастем да психологическая нагрузка, равонӣ асабонӣ, беҳад асабонӣ ҳастем. ва баъдан ман гуфтам ки ҳаминро ман боида сахти бад вай мекунам да, ҷазо медиҳам ба ҳамин кораш, ё ки иҷа заминда ягон кор мекунам, ё ки айстой кардам, хали вай хати биромадам, энерgia хати биромадам. вақте ки тамом кардам, ман гуфтам дуюм раунд фсиволиш бе як раунди дигар қалан ҷанг кун хатима, ма беҳад қастам зиёд еда чӣ ҷо бас мекунем тарафашам хали гуфтестам ҳам капар уже қабидан ман дига ҳеч надоштам, агар дар пом ягон чиш мепуштам как есть один мем
Замитюка, Дамин, Да, или что такое? ман Муҳаммад шахсест ки медонад ки мем чи аст Ҷамила. Ман хотиррасон мекунам ба шумо. Криштиану Роналду бо Аль-Наср чӣ тариқа ҳамагон медонанд ба Тоҷикистон наомад. Ва Муҳаммад Наимов инро надониста қаҳрамони мемҳо шуд. Ба чӣ хотир? Баъд аз ғалаба муқобили Натаниэл Вуд, ман хато намекунам, Муҳаммад мебарад мегӯяд ман хаста ҳастам, то ман қувват надоштам ва ман боварӣ дорам ки ман коргардон ҳайати барномаи Салом 700 ҳатман ин наворо дар барномаи имрӯза мегузоранд ва дар он ҷо Муҳаммад Наимов мегӯяд ки ман қувват надоштам, вале баромадам, агар падарам нахоҳад ки ман агар маро нагузорад дар ин рақобат, ман бас мекунам ин корро. Ва ба навори Криштиану Роналдуро пайваст карданд. Умуман чӣ қадар мувофиқат кардааст. Вы видели это видео? Дидам, ман даже сторис кардаму. Ман дидам сторис шуморо. Ҳозир бародар бениҳоят хеле бо забони адабӣ гуфт, он қадар мем пайнаш вақту мазам набуд. Акнун ба хотири шунавандагон омад. Мухаммад, это был Коби Боуэн. С ним в 2020 году вы... Не, это... Натаниэль Вуд был. Не, Джош Агустин. Соперником Джош Агустин. И тогда вас дисквалифицировали за это, посчитав, что ваше поведение было неспортивным. Да, бад сей мо гуфтан ки ҷанг карда наметонӣ. Вақте ки мо ҷанг надорем, мо ҳами одамое ки ММА ва варзиш мисол тамрин мекунанд, хурдана бисёр дӯст медорем. Десерт, ҳамин чизои ширинӣ вай. Ман бениҳоят ҳам дар форма набудам. Ман тамрин мекардаму, тамрини ҷиддӣ не. Дар форма набудаму, як рӯз бо дӯстонам дар хона шидагӣ менеҷер занг мезанад. Муҳаммад, вазнат чанд аст? Ман гуфтам чӣ гапи аст да, як гапи серьёзне. Гуфтам ки агар мисол ман 66 да ҷанг кунам, ман гуфтам ки 72-73 гуфт метавонӣ дар ҳамин ҳафта вазн кардам. Гуфтам бале, барои чӣ не, чӣ гап? Гуфт контендер сериёс. Ман гуфтам тамом. Ва баъд мо ҳамин контендер сериёс Дана Вайта ҳар ҳафта тамошо мекардем. рӯзи сешанбе буд. Ба 2 ҳафта пайҳам Дана Вайт ба шахсоне ки decision хеле шуд ки охирон ҳафтаашам хеле ғалате ки буд дар тақдири ман да 5 рақобат шуд. Дар 5 рақобат ҳамаш decision, ягон кас контракт нагуфт. Ман хештам гуфтам ки Муҳаммад, агар брои ту бояд бикушӣ да, мақсад барои контракт гирифтан конкретно ё ки нокаут мекунӣ ё ки ягон сабмишн мекунӣ, меброи ҳами як раунда бояд ҷамъбаст кунӣ. Ман биромадам тамоман бениҳоят ҳозир гап занем непрофессионально рафтор кардам. Якум раунда ман хостам соперника ҷамъбаст кунам да, мақсад нокаут кунам. Бениҳоят пеши бад рафтам. Чизи мезад, ман ударои ура вай намекардаму. Муҳофиза намекарда да? Не, муҳофиза не, тараф как будто ию дар омада таъсир намекунам. Ман тарафи пеш ҳамла мекардаму. Буд ҳолате ки қариб уро ман нокаут мекардам. Ва баъдан баъд аз дуюм раунд 3 минут гузаштан бениҳоят хаста шудам. Ва гуфти япо як 20 сола удара хурдум дар як раунд. Намх задан имкард ки вале ғалаба ба даст оварде. Не, бой додам. Нет, контракти UFC-ро бохтам. Дуруст, ман фармош кардам. 2020 сол. Это вот то, что мы читали с тобой, где там лосс было написано, проигрыш. Далее, в 2020. Ва баъдан як бениҳоят вақти 3 соли ки охир буд, бениҳоят вақти душвор буд. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки дар Амрико ҳозир одамо бениҳоят ҳамин рекордро ҳамчун гаҳвараки чашм нигоҳ мекунанд. Мақсад агар одам камтараксоз бошад, вай ҳамхали айбар мегзаранду соперники осонтар мекунанд. мо бой мешид 3 боям дар ҳафтаи файтвик мегӯянд. Агар мисол имрӯз душанбе бошад, рӯзи шанбе бояд ман рақобат кунам. ҳамин 3 боям ҳамхали мисол вай мешуд, атминид мешуд. Падряд ман ментально шикастаму камака хаста шудам, ба хотире ки кор намекардам. тарафи душанбе падар модарам ман камтарак ёрдам мекунам ба молӣ, ҳам маблағ равона мекардам. Бениҳоят вай беҳис мекардам, нороҳат ҳис мекардам ки мақсад як одами як ҳашароти зараррасонам беҳад як вақти зиёди вай буду. баъд ҳамин чизоро алҳамдулиллоҳ гузаштам ва баъдан ба Доғистон рафтем. Дар он ҷо як тамрини хуб гузаштам, чиз кардаму ва омадам 2 рақобат пайҳам
غلبه کردم و ویزا به UFC شد. با فکر شما چی سبب گردید که یعنی شما رو به UFC دعوت کردن؟ آخرین بایم رو در لاس وگاس گذراندم و ناکاوت کردم در مدت 25 секунд. Да, и это был рекорд. این نوی مسابقه است که نامش بسیار غیر عادی است. باز از نگاه مارکتینگی اونجا همون پیونده که ورا با زبان انگلیسی اند ننوشته، مخصوصا حرف اند میمونن، اون طرز خواندنی ها کمی مشکل میتواند و میخاطر در آن مسابقه و خصوصا این برای انتخاب با UFC بود که در آنجا محمد غلبه به دست آورد. یعنی این بعد شنوندگانی که شاید آگاه نیستن از دعوت شدن محمد Наимов в лиге UFC. Я вам сейчас еще кое-что зачитаю. Судьи признали победу таджикистанца Мухаммада Наимова лучшим выступлением вечера на турнире UFC Vegas 74 и вручили денежный приз. Таджикский тэквондист и боец смешанных боевых искусств Мухаммад Наимов получил приз за успешный дебют на турнире UFC Vegas 74. Таджикистанец вышел в октагон против австралийца Джейми Маларки. Он одолел соперника во втором раунде, отправив его в нокаут. По итогам боя судьи признали победу Наимова лучшим выступлением вечера на турнире UFC Vegas 74. مبلغ پولی چقدر بود؟ 80,000 بود. 50,000 برای ناکاوت دادن. یک وینم داد یوسف دیتا 80,000 да. 78,000. $2,000 алаке ба фикрам он чизе ки андоз баста шудааст онро Мне кажется, этот эфир Фирдаус запомнит навсегда, потому что каждый раз, когда он задает нашим гостям вопросы о зарплате, о денежном вознаграждении, все отвечают так: ну, нормально, было достаточно, а вы прям 78,5 центов, да. $500 дигар барои амон рилс ба фикрам. охир медонед аҷоибиш дар чи мақсад вақте ки мо дар контракт метиҳанд, вақте ки мо давай мекунанд, ҳамин блогерои тоҷику ҳамин ваё аз ки ҷое мегиранд, ино ман намедонам. Хай мисол и говорят вообще заоблачно. медонам ман чӣ пинҳон кунам, да мисол хай кор кардам. ҳатто саволҳое буданд ки дар куҷои ин суморо мақсад харҷ кардед, сарф кардед. қарз додам. қарзи 3 солара додам. В смысле долги закрыли? Хонага дасту медодам, аиш мегирифтам. Қарзома расчет кардам, 4,000 бошкар. Вы расскажите, пожалуйста, Мухаммад, Фирдаус, может быть, ты тоже подскажешь. Вот это популярное видео, где вы говорите о том, что у вас было очень мало времени на подготовку, что я за одну ночь там скинул несколько килограммов из-за того, что мне было плохо, мне, наверное, не понравилась погода. Это перед или после какого матча было? После какого боя? Это был последний бой в Абу-Даби. мо 20 рӯз пеш аз муҳориба рафтем. бениҳоят як ҳавоашон ба ман маъқул несту. гарм баъд дар он ҷо дар ҳамин Абу-Даби бештар покистониёни ҳиндустониё ҳастанд ва ё ҳама чиза тез мекунанд, мехӯранд. куҷое мерӣ мисол меги ки камтар тез кун, мегӯяд мисол zero spice мебиёранд, zero spice ва ё қаламфури тоҷикӣ zero spice яъне бо мазорат zero spice яъне ки тезӣ 0%. аммо чӣ тавре ки муҳаммад мегӯяд ман тезии 0%, ин танҳо ба монанди қаламфуре ки мо бо шакароб қуртоб истеъмол мекунем. Но к бою с Натаниэлем Вудом вы готовились заранее, вы знали, что он будет вашим соперником задолго до боя. 5 ҳафта то бой. 5 ҳафта ин кӯтоҳи бад нест. бениҳоят кӯтоҳ аст. ман ҳайрон шудам ба чӣ хотир, ба хотире ки ман рости гап ҳатто аз менеҷерам хафа будам, ба хотире ки ман баъд аз рақобате ки кардам дар Лас Вегас пеши данавай даромаданда, рости гап фикр накардам. ба ман касе ҳамин луқмаро партофт ки гӯ Абу-Дабида ҷанг мекунӣ. ин 5 моҳ буд. ман мехостам ки ҳар 3 моҳ пас ҷанг кунам. ба чӣ хотир? ба хотир ки мехоҳам активни бошам дар ҳамин чиз. баъд вақти Дана Вайтро гуфтам ки ман мехоҳам Абу-Дабида ҷанг кунам, гуфтам тамом, ягон мақсад мушкилӣ нест, мо то Абу-Дабида файрод мекунем. ва баъдан интизор будем моҳи сентябр, агар хато накунам аввали 15 ё ки 10 сентябр Натаниэл Вудро рой кардан, 16 номер топ 20. ва ман ба менеҷерам гуфтам ки ту медонӣ ки номери 20 мақсад ба ман ягон вай надорад, не ки ман вақт дар кор барои одам тайёр шудан, не ки агар ҳами
ма ҳамира занам ҷои ҳамира мара гирам та мада гарантия мети ма қатъи ҷанг мекунам дар Абу-Даби ма мисол дига вай намекунам ман ҳами боя қабул мекунам гуфт тамом та ҳамира биза 16 номер ма розӣ шудам баъди ҳамин чиз агар хато накунем ҳоз шумо дар рейтинг топ 20 дар 20 дар мавқеи 18 қарор доред. Мухаммад, и получается накануне боя вам стало плохо? Вы отравились за день до боя? мо медонед чӣ шудем мо баъде ки ҳамин весагонка шуд дар вақти весагонка ман якум бор хеле худман ҳис кардам ҳозир якум профессионал диетологати кор мекунам худоразон бошкар як-ду бор ҳушам рафт дар ҳамин вай баъде ки агар мора атлетический комиссияи Абу-Даби медид мана ба фикрам бои 100% намемонд вале мо ҳамин чиза нишон надодем мо саунара маҳкам кардем намондем одаи бегона дарояд гарчанде соперникам дар ҳамун ҷо қатъин вес гайнат мекард ҳамин соперникам диду ман хесам гуфтам ки радной трама пага мебинам да мақсад яъне садоқат чӣ қадар бошад ки он метавонист ба ҳамон ҳайате ки ба санҷиш машғул аст иҷозат диҳад ва рақиб техникӣ ба фикрам мағлуб мекард шуморо агар ҳаққи баромадан ва баъдан ҳар чизе ки ман истеъмол мекардам менӯшидам ман мепартофтам бениҳоят ҳамин ҳар як чиза мисол ҳар 3 соат пас ман чизе ки мехӯрдам мепартофтам намешидад ман барои чӣ мегӯм хеле шидестам якум бор ман хеле набудам вроде ҳамун рис, ҳамун об, ҳамун мақсад. Но вы первый раз так упорно сгоняли вес? Не, у меня постоянно тогда. Это просто я думаю, то, что это Абу-Даби, это погода. Мам хели джода набудам, мам гуфтан хай 20 рӯз вроде нормально, ман когда чиз нами охидам чиз вай кардам, мана мушкили овард. яъне шумо ранги Волкановский дӯст медодед ки дар Амрико рақобат шавад дигар. Ана 6 соат то бой ман ягон чиз нахӯрдам. Ман гуфтам ки бе ман хирам ягон чиз вай намекунам. Боз ягон мушкили дигар нашавад. Гуфти не, ҷои як қатра об нахӯрдам. Як қошиқ об. 6 соат то бой нахӯрдам. Чӣ хеле кардам мисол ҳаракат кардам ки напартом, ҳаракат кардам ки қувватам мона. ҳар боре ки чиз мешид кам камак порсия майда, не ки ҳамонам ба дили нохоҳам буд. Аппетит умуман набуд, чиз набуд. Вақте ки ҳам вориди арена шудам, ман ҳама чиза ёд бировардам. Да, ман дорум, ҳам чиза надорум. Баъди бой ба ёдам зад ки ман касал будам. Ман касалам ку. Адреналин, наверное, настолько вас дар октагон воодушевил, да, в октагоне, что вы забыли обо всем. И какие были эмоции после победы, когда вы поняли, что вот она, вторая моя победа в UFC? Ман ростигап медонистам ки бениҳоят ҳамин рақибам рақиби сахт аст. Ман медонистам, ман пешаи бой ҳатто дар интервю гуфтам ки it's gonna be war, да, мисол иҷа ҷанги бениҳоят зур меша, ҷанги мисол пашу чӣ мегам back and forth аму вай меша, да, очень равный бой. Ба чӣ хотир? Ба хотир ки ман медонам ки соперники ман чӣ хеле соперники ман чира нағз мебинам. Ба ҳамун хотир ман медонистам вақте ки ман мағлуб кардам ҳамаи одама, ман гуфтам ки ман топ 10 ман метонам вай конкуренсияи серьёзно дода. Ба ҳамун хотир ман бениҳоят хирсам будам, шод будам вақте ки дар омадем интервю гирӣ ҳама як кас оба оварда як чизи дига дар дастам дода ба ёдам зад ки ман касал будам. Баъд ҳамунҷа хӯй шудам, да гуфтам мисол мазам набуди, хеле хӯй набуди. Нафаҳмидам ки имрӯз мара мардум ба ҳолам механдад. Почему вот то, что смеются, то, что это видео стало популярным, это означает, что людям нравится. Когда людям обычно не нравится что-то, это не становится, да, популярным. Не, боз як чизи дигар ҷамила инҷо. Муҳаммад инро ҳатто яъне баъзан чӣ хел аст, яъне мо чӣ гуна як тасвир карда метавонем, чун як прототипи скелети шахсе ки дар UFC чунин хашмгин аст, чунин чизҳоро уман намедонад, бо калимаи мемшинос нест ва репост онро ҳаргиз намекунад. Муҳаммад баръакс репост кард, боз ханда ҳам гузошт. А Макгрегор, он тоже, сколько у него было видео, ты помнишь, смешных, и люди над ним и смеялись, и шутили, и поддерживали. Все разные, у каждого свой стиль подачи. Панҷо аст ҷамила, панҷо Ну, может быть. Медонед чӣ ман бениҳоят Муҳаммад Алиро бисёр тамошо мекунам. Дар як ҷо ӯ мегӯяд ки бовар намекунед, чӣ кор мекунед намекунед, биед бои маро тамошо кунед. Ман ҳамиҷа хеле гуфтам ки маъқултон ҳастам, нестам, механед, чӣ кор мекунед, тамошо кунед, тамом. Вот это для меня самое главное, да.
Конечно, и это правильно. Мухаммад, здесь такой вопрос от подписчика. Ну, со скольки лет вы начали заниматься, вы уже сказали, с 9-10. Мне 19 лет, и я только начал заниматься. Что вы можете мне посоветовать? Наверняка хотели спросить, не поздно ли в 19 лет начать заниматься спортом? Амоиро нагуфтам, 19 сола умуман дер нест, вале чӣ мехоҳад ки буданро мехоҳад, мисол наверняка боец или борец или чӣ, мақсад дар ҳар як ҷудае ҳаст бояд аз сидқи дил машқ кунад ва ҳамин корашро дӯст дорад аз тамоми ҳастӣ. Ман фикр мекунам ки яке аз муваффақ шудан вақте ки як чиза аз таҳти дил мекунӣ дӯст медорӣ. Вақте ки ягон кас маҷбур мекунад чиз мекунад, ман фикр мекунам ки Мы сейчас прервемся на небольшую рекламную паузу, а далее вернемся в эфир и продолжим нашу беседу. Бодрое и веселое утро вместе с Салом Хамсадо. Друзья, мы вернулись в эфир. У нас сегодня в гостях Мухаммад Наимов. Мы говорим о том, как спортсмен пришел к UFC, к заключению контракта с UFC, о том, как все начиналось. И много чего мы уже обсудили. Ваши 2 боя успешных тоже обсудили. Что вас ждет впереди? Известно ли что-нибудь? Кто будет вашим очередным соперником? Может быть, слухи какие-нибудь до вас дошли или нет? تا حال با لیگا و منیجر من با لیگا هم در هم صحبت است. یگان چه افیسیال نیست. ماهی آخر فوریه که اول مارس پیش از ماه رمضان میخوام یک بار دیگه با میدان برایم، اما یگان چه افیسیال نیست. فکر میکنم که انشالله یگان امی هفته باید یگان چی راون کننده سپینیک. ғайрирасмӣ, неофициально ба истилоҳ маълум нест ки ин кадом разм овар мешавад? Аз топ 20 мешавад, аз топ 15, аз топ 5 мешавад? Ман худам топ 15 фақат пурсида истодам. Мақсад топ 15 пеш аз ман Алекс Касерас ва Эдсон Барбоза дар он ҷо қарор доранд. Ман мехоҳам мисол бо ҳамиҳо рақобат кунам. ولی هر چیزی که لیگ داد همون رو قبول میکنیم. مهمه که غلبه به دست آورید در اصل. مهم غلبه برای ما یکم приоритет ما. А с кем бы вы сами хотели побороться? Эдсон Барбоза. Почему? میدونید اون کس به نهایت نامی کلان دارن در UFC. لژند همی سپورت باشد از سبب نکاوتاش، از سبب کاراش. و من میخوام همین چیزا سبب شام همین چیزا من کنم ده. بسیاری آدم میگن که محمد سراسیمه بچه دسته خیلی خیلی وایو میگن ما برای خودم رفتن میگیرم. درست شما کاروان هستید. من кормон Садбарг несет, вам Эргон несет, шмо Корвон несет. Мамат, а что вы думаете об одном из самых лучших на данный момент бойцов UFC, о Махачеве? бениҳоят як шахси зиндадил аст. дар Абу-Даби бо он кас ҳамсӯҳбат будем. мо якдигарро мешинохтем. оне ки Абу-Дабида наздик шинос шудем ва сабаби ки дар як меҳмонхона будем. пурсид чӣ хел ҳасти, чӣ хел нести ва бо падарам ҳамсӯҳбат шуд. падарам бо ман будан дар Абу-Даби. бениҳоят саволҳои хуб буд. ҳар боре ки падари маро медид меомад салом мекард. ба ман ҳамин чиз бениҳоят писанд омад ки чемпиони UFC инқадар статуси калон дар варзиш доштану омадан сория нишон додан. Хотели бы вы с ним побороться? Нет, конечно. Аз нигоҳи варзиш мегӯед ё ки аз нигоҳи эҳтиром? Ака эҳтиромон дар ҷои якум мо дар як вазн нестем. ӯ дар вазни 70 аст, ман дар 66. ва фикр мекунам ки агар ягон чӣ гап занам это будет высокомерие, поэтому я не буду. А так мехостам вақте ки бо Ҳабиб тамрин кардам пеш аз дебюти UFC, ман бо Ҳабибро ҳатто гуфтам, ӯ вақте ки бо командаи худаш ӯ маро даъват кард ба тамрину, бо командаи худаш тамрин кард. ва ман гуфтам Ҳабиб мумкин я бор мисол миён тақапам, гуфтам я бура ҳис кардам, гуфтам бистардан кас чиз каге хандиду баъдам тарибай кардам. қати ислам то же самое. Да мехоҳам як бура куб бинем ку чӣ хелем дар ҷоям ӯро бинем ҷоя хеле хеле тамом. Инам ка спортивный интерес только. Бехтарин. Так, хорошо. А вдруг там, знаете, 66 килограммов и 70, разница в целом небольшая. Ду бор хуртоб истеъмол мекунед, аллакай 72 мешавад. А если вы знаете, у меня дебют в UFC был 70 килограмм. Да, потом у вас потом я 66. вы скинули. Да. Так вот, вдруг когда-нибудь наступит такой момент, что вот вас поставят против Махачева. Вы представляли себе когда-нибудь такое вообще в голове?
ҳақ ҷавоб ҳам мегӯм ки ман библиотека нестам. ман дар зал тамрин мекунам. Ман хеле намехостам ҳамин чиза рости гап, аз сабаби ки Доғистон мерам мебиём, бениҳоят бародари доғистони зиёд дорам, бам хотир намехостам. Ваш главный тренер тоже из Дагестана. Да. Расскажите немного, как вы познакомились, расскажите о нем. Он кас Тоҷиддин Хоҷаев мебошад, волни борьба дар ҳамин ҷо сар карду, баъд 14-15 сол шуд дар Доғистон дар Хасавюрт зиндагӣ мекунаду тамрин мекунад. Дар он ҷо вақте ки ман будам дар як зал, вақте ки ман Доғистон чӣ рафтам, вақте ки гуфтам ку будан саперникое ки ҷанг намекарданд, отказ мекарданд дар вақте ки як ҳафта то бой мондана, ман хотир беҳад ғамгин шудам. Да гуфтам ки ман бояд як кори бикунам ки аз спорт дур нашам, ба ҳавас кунам. Вақте ки мисол як кора як меҳната мекунию, баъд ҳосилша намебинӣ, бениҳоят вай да одам ғамгин мешавад, одам мисол шикаста мешавад. Ман гуфтам ки ман дар ҳозир як чиз дар кора ки что-то новое. Ва ман гуфтам чӣ ба Доғистон нарам, биём ки мерам, ман ҳавоӣ рафтам, ман ягон каса предупреждат накардам. Як бародар буд ҳаминҷа дар ҳамонҷа волни борьба тоҷики худмоне ки хеле шуд ҳамонҷа зиндагӣ мекунад. ҳамон хати ҳамсӯҳбат шудам, гуфт биё ихе баъд рафтам хеле баъд тоҷидам медидам, ман гуфтам ягон доғистоние да сар кард чизи боша мо ай ҳабиб командаи ҳабиб шонай. баъд як рӯз Доғистон гуфтам ки туро мешиносӣ? ман гуфтам ягон боец ба фикрам, ман гуфтам рости гап нашинохтаму. гуфт тоҷикай. гуфтам ака ҷа мегӯяд клуб. Совпали, да, звезды? Да. баъд там хеле шинос шудем, сар кардем, машқ якҷоя тамрин кардан беҳад мисол зур буд. яъне чӣ тавр шуд ки тоҷик аз клуб дар Доғистон рафта тамрин медиҳад? яъне ин ман намедонам, ҳамагон дар Париж круасан омода мекунанд, вале тоҷик дар Париж рафта круасан омода мекунад ва ба ҳамагон писанд меояд. чӣ тавр? медонед, як вақте ки дар ин ҷо тамрин мекард ва барои малакаи варзиширо зиёд кардан, ӯ ба Доғистон, барое ки Доғистон яке аз беҳтарин гӯштингирои ҷаҳон дар он ҷо мебошанд. ва ӯ кас рафт мисол дар ҳамон ҷо худашро гирифта бо беҳтаринҳо машқ кард. мегӯянд ку барои беҳтарин шудан бояд бо беҳтаринҳо машқ кунӣ, тамрин кунӣ. ба ҳамон хотир рафту ҳамхе муқими Доғистон шуд. И теперь вы вместе ездите по странам и всегда на сборах вместе. Худо ба шукр ду бор дар умра будем, дар Абу-Даби як ҷоя будем, мисол ҳар ҷо як ҷоя рафта истодем. Вы сказали сегодня мне по телефону, когда мы обсуждали вот наше интервью, что завтра утром полетите, точнее, в Осетию. Что там вас ждет? Мора вай даъват кард Сидаков, олимпийский чемпион мира. Вақте ки дар Абу-Даби будем, вай даъват кард ки биёд дар тарафи Осетия як бор бинӣ сусо. Мутаассифона ӯ лад бардошт, травма гирифт ҳамин ҳафта, китфашро шикасту. ӯ гуфт ман шуморо қабул мекунам, интизор мешавам, бо мураббиё шинос мекунаму просто буду наблюдать. яъне назорат мекунам, вале ба ҳар нав бо дигар мураббиён кор мекунад. яъне ин ба қавли варзишгарон збор астад, яъне як нави машқро паси сар мекунад. ман якум этапи збора ҳамавақт дар Тоҷикистон сар мекунам. мисол се бой охирам хеле шуд. Якум этапа дар Тоҷикистон сар мекунам бо акай Тоҷиддин ва баъдан ба Доғистон мерем ягон як моҳ, як ним моҳ ва баъд ба Амрико. беҳтарин. яъне 3 моҳ ин худ нақшаи хуб аст барои размовари UFC. 3 моҳи машқ омодагӣ. 3 моҳ беҳтарин аст, вале ман бои дебюти UFC дар 3 рӯз қабул кардам. Не, ин ба фикрам бо ҳама размон чи Нурулло, чи Лоиқ ҳамашон мегуфтанд ки яъне як моҳ инам ҳамоне ки рақиб кадом як рақибе даст кашид аз рақобат ва ба размоварони мо пешниҳод мекунад, размоварони мо инро қабул мекунад. Короткий промежуток вай шод Норис мегӯянд ба вай. Бале ҳам хеле аст. яъне мо боварӣ дорем ки дар оянда чунин намешавад. ҳамеша яъне 3 моҳ ҳатто 5 моҳ қабул мегӯянд, то ки размоварони мо дигар дар дигар сатҳ омодагӣ. Вы сказали, что вы любите есть там сладкое, жирненькое, там крутопчик, да, мясо. А сейчас что с вашим питанием? Соблюдаете ли диету? Что едите? Бале, ман ҳаракат мекунам саҳар ҳангоме ки бисёр аз хоб мехезам, хай чизи тоҷикӣ
гардоб меган, ордоб меган. Ордоб. ҳамуна просто оби холиша бе нон бе ягон чӣ ва баъд ягон дусета тухм сафедии зардӣ ва дар вақти абед ҳаракат мекунам гӯшт ва салат бо салат истеъмол кунам ва бегонӣ танҳо салат ҳаракат мекунам ки ҳамин чизо дур бестам бениҳоят мушкил аст дар душанбе вай кардан кадом ҷое ки намерам ягон чи ҳамун ҷо мара мисол вай мекунад мисол ин аз номи вай ин аз номи ин аз номи он мемонанд мегӯм хай ҳарф нашавӣ қакша бихӯрам. Мухаммад, чем вы занимаетесь в свободное время? Какие у вас хобби? Я читаю. Китоб хонданро дӯст медорам. Разум чемпионов яке аз китобҳои дӯстдоштаи ман ҳама психологически вайро аст ва баъдан бо психологи худ дар тамос ҳастем ҳама вақт мисол дар чиз мекунем. Шумо психолог доред? Здорово, наконец-то у наших спортсменов входит в культуру иметь психолога. Это очень здорово. Все самые лучшие спортсмены, которые достигают больших высот, они всегда, насколько я знаю, работают с психологом, который поддерживает ментальное состояние. Это очень здорово. Инҷо як лаҳза аст ҷамила. Муҳаммад аз Денвер аст. Ба ҳамин хотиру психолог дорад. Ман аз клуб ҳастам. Аз клуб аст, вале муқимии Денвер. Инро ба назар гирифтан дар кор. Так, может быть, фильмы смотрите, музыку слушаете? Ман киноманам бениҳоят ҳамин дар тақдири ман бо ҳамин 2-3 ҳафтаи охир дар ҳамин кинотеатри Кайҳону дар Кохи Наврӯз ягон кинои созам нест. Мерам дар киноҳо ховм бурда истаю, сабаби ки очень скучно. Да. Сейчас много ужастиков почему-то показывают в Ё ки кино. ужастик, ё ки намедонам як кино сар шид, ягон 40 минуташ даводи гап назада будам дар кино. Ҳамин киноро дидем, слипая ярас буд чизи буд кино 40 минут фақат дан. Ин филми муаллифи буд ба фикрам авторская. Не, хеле вай, ман истодам гуфтам ки ҷо ғалтидам. Шумо бояд ба ватан мерафтед. Дар кинотеатри ватан ҳоло такрари Один дома, дигар филмҳое ки аллакай солҳои пеш нишон ватан. Дар уҷа вай аст ко мисол заказ мекунӣ кино мемонам. Ман рафтам филмҳои бениҳоят вайшон кӯна, ам проекторшон кӯна нишон додан, как будто дар соли 1994 якум бор телевизора хонагиҳо хардан, ам хеле экран ман гуфтам шояд мо хотиррасон намекардем ин кинотолорро. А почему? Мнение человека. Вот ты ходишь в кинотеатр? Ман бениҳоят ман тамошо мекунам. Бо медонӣ чӣ мо тамошо мекунем? Мо бо устодам дар Доғистон дар телефонча тамошо мекардем. Дар як рӯз 2-3 кино мисол вақте ки шанбе машна мекардем. Дар инҷа мерем, мандаринчо аст ку, мандаринчаро мегирем ягон 2-3 кило. Дутам хеле махитои вай нушокӣ ҳастанд ва семечка, писта. Ну все как у обычных людей. Да. Какой ваш любимый фильм? Бениҳоят бисёр аст. Аз ман Великий Гэтсби барои мисол. Ман заложница, агар филм дида бошад, Лиам Нисон. Қисми ду Лиам Нисон албатта. Якум, дуюм, сеюм қисм. Вақте ки ӯ занг мезад, ман туро пайдо мекунам. Тоже есть фильм «Великий уравнитель». Там тоже, если, может быть, вы смотрели. Ман ҳамин филмое ки занак главный роль мешавад, ку бениҳоят шум мебинам. Почему? Что это? Чуи шахсонро кексист меган. В смысле? Ман аз наи вақти занак зурай дар ягон ҷо. Беҳтарин ман дар ин ақида шуморо пайгирӣ мекунам. Ташаккур. Ой, Фирдавс, давай уже баъд аз ин не иқдом ташкилотҳои байналхалқӣ бо ман ҳамкорӣ намекунанд. Ну, не знаю. Сейчас вышел очень популярный сериал «Слово пацана». Он прям везде форсится, везде о нем говорят. Может быть, вы смотрели? Мо рости гап ҳамин ҳафта дар тамрино будем, дар куҷое рафтем, ҳамин нома гирифтану мо оли шанбе якшанбе мо наомадай. Ин шанбе якшанбе рафтем дар Кохи Наврӯз вақта беҳуда сарф кардему дар вай не Кохи Наврӯз сума нагирифтану агар гандашон кунам гарад. Кохи Наврӯз барои даъват кардан. А уже поздно. А все, уже все.
Дофи, я сумейтам. Ну вот в субботу-воскресенье как раз посмотрите, потом сообщите у себя в Инстаграме, понравился сериал или нет. Я просто сегодня видела у Нурлу Алиева сторис, что он посмотрел «Слово пацана». Да, он там сделал несколько видео насчет этого сериала. В общем, многим нравится, нам тоже, так что советуем. Раз вы киноман, кинолюб, посмотрите. ҳатман се серия дар як рӯз ва боз се серия дига дар дигар рӯз. Бисёр хуб. Мо бозӣ дорем. Бозӣ ном дорад ба пеш. Дар бозӣ шумо танҳо ҳаққи ду посухро доред. Ё ҳа ё не ва албатта дар давоми бозӣ боз интихоб мекунед аз ду пешниҳодҳое ки мо ба шумо дорем. Бозӣ шумо гонорар доред ягон чи доред? Мутаассифона инҷо Невада ё ин ки Лас Вегас нест ва ин радио ҳамсадо аст, UFC нест, ба ҳамин хотир мы можем подарить вам Excel в следующий раз, когда будете смотреть фильмы. Албатта, ҳангоми тамошо мохито не будете покупать. Да, Excel мегиред бо худ. Омода ҳастед? Бале. Кормадони техникӣ? Есть. Рафтем. Бапеш. Муҳаммад Бапеш дар Денвер бо тоҷикони амрикоӣ ҷамъ мешавед барои ошхӯрӣ? Бале, зиёд. Агар муқобили размовари тоҷик дар UFC Дана Вайт рақобат гузорад меҷангед? Не. Худро шахси хоксор меҳисобед? Намедонам. Ҳа ё не? ҳо. Нияти дар оянда таъсис додани мактаби муҳорибаҳои омехта ба номи Муҳаммад Наимовро доред? Не. Агар баъди анҷоми карьера дар UFC ба реслинг яъни муҳорибаҳои ҳаҷвӣ даъват кунанд меравед? WWE? Не, тамоман. Аҳа. Ҳабиб ё ин ки Конор? Ҳабиб. Ош ё ин ки Хурутоб? Ош. BMW ё ин ки Мерседес? Мерседес. Тейквандо ё ин ки MMA? MMA. Ташаккури зиёд. Ба пеш бо Муҳаммад Наимов дар радиои Ҳамсадо. Почему не выйдете в октагон с таджиком? Медонед, ман дидагӣ ҳастам, шоҳиди он ҳастам ки доғистонӣ бо доғистонӣ баромад кард дар UFC Абубакр Нурмагомедов бо дигар доғистонӣ ва медонам ки бисёри бразилиҳо байни худ мегҷанганд, вале мо ҳозир ҳамин чиза тайёр нестем. Аз тарафи варзишгарон не, аз тарафи мухлисон дар ин чиз тайёр нестанд. Мисол шояд шавад дар оянда, ман мехостам ки варзишгар зиёд шавад аввал ва баъдан чихеле ки Лоиқ Раҷабов гуфта буд агар мисол аввал суҳбат мекунем, агар ба суҳбат нашуд ва баъдан ягон чора мебинем. Яъне суҳбат бо кӣ мекунем? Суҳбат бо ҳамун размовари тоҷики гуфтаистем. Ки аввал агар розӣ бошад, розӣ ҳасти, розӣ нести, ё ки ту боло рав, ё ки ман поён мерам, ё ки ягон хел баъонаков. И вот уже заключительные наши вопросы, когда Фирдавс спросил у вас Одами Хоксор меҳисобед худатонро, а вы замешкались. Почему? Охир мегӯям ки аз чашми одам худро бин. Мақсад ман агар гап занам ки ман хоксор ҳастам ё ки хоксор нестам, ягон боке надорад, ягон кас гап гуфта наметавонад, вале аз чашми одамон худоро ҳазорон бор шукр ҳамин критикон камтаранд. Ҳазорон бор шукр. А как, кстати, вы относитесь к критике? Тамоман аҳамият наметиҳам. Ман бениҳоят аввал аҳамият медодам асобина баъде ки ҳамин контентера бой додам ку беҳад мезонед мухлиси тоҷик беҳтарин мухлис аст. Вақте ки меғалтӣ ку бадтаринанд. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки бисёри онҳо намедонам аз чӣ сабаб агар мара расанд ку ман ягон хел чиз намекунам. Муҳаммад агар паст, Муҳаммади хеле Муҳаммад не ки падар модарам мерасам, дашном медиҳам, ҳамин чиз мара беҳад вай мекунад, да, мисол ғашмгин мекунад, мара беҳад мешиканад ҳамин чизда. Ҳамирам уже аҳамият надодаистам. Мисол ман ҳаракат мекунам дар бой, шоу кунам, ҳаракат мекунам, гап занам, вай кунам, мебинам ки ягон ҷода такаббур нам хеле менависам. Чикор кунам? Тамом, таваккал ба Худо. Вот о том, что вы сказали, что вы делаете шоу, что вы выступаете так, в интервью даете очень эмоционально. Это все пиар-компания ваша или это от души идет? Вы так чувствуете и так делаете? Это от души. Недавно мы были с однокурсниками, ва ё гуфтам ки та ҳамун Муҳаммади, та ягон дигар намеша, та ҳамин аудитория девона буди, ҳамунҷо ҳамунҷо куру ҳаминҷо мекунӣ. Як ҷо таҳсил мекардӣ? Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, факултаи молиявии иқтисодӣ. Кадом сол хатм кардед? Ман хатм накардам. Кадом сол оғоз кардед? 2012. 2013. Муборак шавад. Саломат бошед. Ман дар факулта танҳо Фаридуни Хуршед ва Суруш Холевро медидам. Не.
албатта ҳамкурсои шумо буданд? не дар ҳамон факулта таҳсил мекарданд. Яъне мо Может быть, это были ваши однокурсники, если вы выходили, вы бы их видели. калон буданд. Гурӯҳи ситораҳо аҷаби 92 буд. Ман дар университет тамом ситора набудам. Ман мохтоб будам. Ой, здорово. Спасибо огромное. У тебя есть вопросы, которые ты не успел задать? Не, онҳо нестанд. Ҳамашро пурсидем. Здорово. Мы поговорили об очень многом. Это была увлекательная, очень интересная беседа. Спасибо вам большое. Мы желаем вам большой удачи. Очень многие ваши, не сказать бы, поклонники, сторонники, люди, которые вас любят и за вас болеют, написали много всего доброго и положительного. Пожелали вам удачи во всем и пообещали, что будут болеть за вас и впредь. Если у вас есть что им сказать, передать, пожалуйста. ташаккури зиёд ба ҳама мухлисонам, ба онҳое ки маро мухлисӣ мекунанд ва ба онҳое ки намекунанд. Шуморам дӯст медорам. Насиб бошад дар оянда беҳад мақсадҳои зиёд дорам дар ҳамаи спорти худам. Аллоҳ кунад ки ҳамин чизам да бирасам. Насиб бошад ҳама каса ба пеш мерем. Здорово. Мухаммад Бапеш. Да. Вперед и только вперед. Спасибо огромное за эфир. Очень увлекательная была беседа. Еще раз повторюсь. Спасибо, что пришли. Ташаккури зиёд ки даъвати моро қабул кардед. Муваффақият дар муҳорибаи оянда ва мо боварӣ дорем ки чунин мушкилие ки дар гузашта буданд бо чунин рӯбарӯ намешавад. Танҳо сабр, танҳо муваффақият. Ташаккури зиёд. Беҳад хушодам. Это был специальный выпуск шоу «Салом Хамсадо». Спасибо, что были с нами. Всем пока, друзья. Оставайтесь на волне 94,4 FM. ва як чиз дигарро қайд кардан мехостам ки барои рӯзона ё ки субҳгоҳон ё ки дар тамринҳо ё ки дар коргоҳ барои энержӣ доштан як корро анҷом додан лозим аст. нӯшокиёи XL Energy-ро нӯшидан лозим аст, то ин ки энержӣ бо шумо бошад ва пайгири шумо бошад. ва нагуфта намонад ки бо ҳар як гирифтани нӯшокиёи XL Energy шумо метавонед дар иқдоми XL Energy барои гирифтани мошин аллакай дар 2 январи соли оянда ширкат варзед. Ба шумо муваффақият. нӯшокиёи XL Energy-ро ба даст доред, то ин ки соҳиби туҳфаҳои қиматнок гардед. Пока-пока. Бодрое и веселое утро вместе с Салом Хамсадо.